Шербачои ТикТок, лайкҳоро бизанем. 50 та iPhone 15 Pro Max овардагим, iPhone 14 Pro Max овардагим, iPhone X овардагим, iPhone XR овардагим, на бу iPhone 7 Plus овардагим. Ина тамошо кунед. Кадомтон, бародар, ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кӯлоб, ай мақсад айраҳои дур занг мезанед, бихарем, бародаро. Доставка 25 шаҳр на вилоят Қатон айшоти мо, бародаро, доставка бепулае. Кадом, бародаро, айраи дур занг мезанед, шумо телефон метем, болои сум метем. Алишида, бародаро, мақсад ба телефон гап намезанам, фақат магазини акай Сафон, шаҳри Қурғонтепа. Мена, бародаро, тамошо кунед. Ина модели навай, модели навай, 256 гигай, оперативный 8, нархиш 2200 сом. 256 гига, оперативный 8, 2200 сом. Неш Redmi Note 12 ҳай, Redmi Note 12 ҳай, 1600 сомон. Не A23 ҳай, нархиш 1500 сомон. Неш Redmi Note 11 ҳай, 128 гига, пачкаи сасаниш, 1600 сомон. Ҳамин нархҳо да, бародаро, доставка бепулай, то дар ин хонатона доставка бепулай. Бародаро ТикТок, кадомтон мақсад аз шаҳри Москва, аз Санкт Петербург, айраҳои дур, бародаро, занг мезанед, доставка шумо дар кор боша, бепулай. Бародаро, ина тамошо кунед, любой хел телефона дорум. Кадомтон мақсад телефон метем, болои сум метем. Дар хонатон телефоно истифода бурдагӣ дорем ку, беу дар хонатон телефонои беотона биёрен, болои сумтан телефонои нав навтон метем. Телефони шумо чанд сим барза, ҳам ҳисоб шумо мекунем. Ина бо А 24 дорем, А 34 дорем, А 54 дорем, пачка пачка. Ина iPhone 15 Pro Max овардагем, 50 та овардагем, любой хел цветош ҳастай. Redmi Note 12 дорем, ина пачка пачка, оптовый Note 12, 1900 сомонай. Не А1 Plus, бародаро, 800 сомонай. Не А 14, бародаро, 1500 сомай, пачка пачка, беу любой наму телефон ҳаст, бародари ТикТок. Ина, бародаро, тамошо кунед. Бародари ТикТок, кадом ТикТок мақсад надора, Ютуб дора, Ютубда канал дорум. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷа» бизанем, бародаро. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷа» бизанем, Ютубдам канал дорум, бародаро. Дар паноҳи Худо бошем.